Салом, ман Мадина Давлатова ҳастам ва бисёр хушҳол ҳастам, ки дар ин консерти гурӯҳи Левакан даъват шудам ва ростӣ боварӣ надоштам, ки дар ин муддати кӯтоҳ мухлисони худро пайдо кунам. чуноне ки ба ҳамагон шоҳид аст, тӯли чанд рӯз аст ки гурӯҳи Левакан барномаҳои ҷолибу рангини худро пешкаши мухлисони шаҳри Фурғонтепа мегардонанд ва мо ҷавонон дар оғоз миннатдории худро аз роҳбари давлат, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар миннатдории худро баён мекунем, ки соли 2017-ро соли мо ҷавонон эълон намуд ва мо ҷавонони ватандост, ҷавонони ба орномус гурӯҳе таъсис диҳем бо номи Левакан, ки дар хизмати халқу ватани худ бошад. аввало саломи худро ба ҳамаи мардуми шаҳри Фурғонтепа мерасонам. Баъдан чӣ хеле ки бародари азизи мо Хушайҷон дар боло қайд карданд, ин гурӯҳи навтаъсис, яъне ном гирифтааст Левакан ва имрӯз тӯли 3 рӯз мешавад ки баҳри мардуми шаҳри Фурғонтепа яъне консерти худро барпо карданд ва аввалин дараҷа миннатдории худро ба раиси шаҳри Фурғонтепа Амируллои Асадулло ва роҳбари ҳамин кохи лоотӣ Мирзои Файзуллоҷон ва роҳбари ҳамин гурӯҳ Бекиҷон Абдураҳмонов мерасонем, ки имрӯз яъне ҳамин гурӯҳи навро дастгирӣ карданд ва тамоми камбудиҳое ки дар ин гурӯҳ мешавад бо дастгирии ҳамин бародарон, яъне ин гурӯҳи мо боз ҳам хубу борида мегардад ва бо як овоз гуфтанием ки насиб карда бошад, консерти худро пешкаши ҳамаи мардуми шаҳри Фурғонтепа ва кулли мухлисон мекунем.